Сархати хабарҳои муҳим: маҷрӯҳ шудани 4 нафар дар пайи таркиши баллони газ, қаҳрамонии навбатии муҳоҷирони тоҷик дар Русия, назарсанҷӣ ба вазирону раисон чӣ савол доред? Рӯзатон ба хайр бошад, бинандаҳои азиз. Ба барномаи Навиди Бомдодӣ хуш омадед. Имрӯз сешанбе, 15 июл. Дар пайи сӯхтори як нуқтаи омодасозии самбуса дар шаҳри Душанбе 4 нафар захмӣ шуданд. Раёсати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе хабар дод, ки сӯхтор нисфирӯзии 14 июл дар натиҷаи таркиши зарфи гази моеъ аз сабаби беэҳтиётӣ рух додааст. Манбаъ гуфтааст, ки ин нуқта ба Тулқин Урунбоев тааллуқ дорад ва 4 кормандони ҷароҳат бардошта ҳоло дар беморхона бистариянд. Мақомот аз ин бештар шарҳи бештар надодааст. Ҳамасола дар пайи сӯхторҳо дар Тоҷикистон чандин кас қурбон шуда ва хисороти зиёде ба сокинон ва буҷаи давлат мерасад. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе чарх мезанад, ки дар он ҷавононе, ки зоҳиран бо забони тоҷикӣ суҳбат мекунанд, аз байни об чанд зану кӯдаки дармондаро наҷот медиҳанд. Ин занон ва кӯдак бо қайиқ дар обанбори шаҳри Истраи Русия банд монда натавонистанд ба соҳил бирасанд. Дар навор дида мешавад, ки бачаҳои тоҷик ба сӯи дармондагон шино мекунанд ва ба қайиқашон онҳоро ба ҷои амн интиқол медиҳанд. Расонаҳои русӣ дар бораи ин ҳодиса то ҳол маълумоте надодаанд ва ҳам ҳанӯз маълум нест, ки ин занону кӯдак дар як қайиқ дар байни обанбор дар ҳавои номусоид чӣ гуна қарор гирифтаанд. Дар бораи ҷасорати шаҳрвандони Тоҷикистон дар Русия дар гузашта хабарҳои зиёд нашр шудааст. Дар айни замон баъзе аз муҳоҷирон аз он нигаронанд, ки корнамоиҳояшон дида ва қадрдонӣ намешавад. Дар Думаи давлатии Русия тариқ қонуни наверо мехоҳанд баррасӣ кунанд, ки дар сурати қабули он муҳоҷирони корӣ бояд қабл аз воруд ба Русия шаҳодатномаи тиббӣ дар бораи надоштани ягон сирояти вирусӣ пешниҳод кунанд. Дар ин бора Ярослав Нилов, раиси кумитаи кор, ҳифзи иҷтимоӣ ва собиқадорон, дар телеграм-канали худ хабар додааст. Бо пешниҳоди вай муҳоҷирони корӣ ба ғайр аз суғуртаи тиббӣ бояд натиҷаҳои санҷишеро ҳам пешниҳод намоянд, ки дар бадани онҳо мавҷуд набудани маводи мухаддир ва психотропиро тасдиқ мекунанд. Хориҷиёне, ки барои пулкор кардан ба Русия меоянд, бояд мушкилоти моро ҳал кунанд, на мушкилоти худро биёранд, гуфтааст ин намояндаи Думаи давлатӣ. Ҳамчунин бо пешниҳоди ӯ шаҳрвандони хориҷие, ки ба Русия мераванд, бояд шаҳодатнома дар бораи надоштани ВИЧ, гепатити Б, С, сил ва сифлис дошта бошанд. Бо вуҷуди тамоми маҳдудиятҳо Русия бузургтарин мезбони муҳоҷирони корӣ аз Осиёи Марказӣ боқӣ мемонад ва бино ба оморҳо дар он кишвар бештар аз 1 миллион нафар аз муҳоҷирони тоҷик кору иқомат мекунанд. Шурӯъ аз ҳафтаи оянда, 21 июл, вазирон ва роҳбарони идораҳои давлатии Тоҷикистон дар бораи кори нимсолаашон ба хабарнигорон гузориш медиҳанд. Ин нишастҳо дар нимсол як бор доир мешаванд. Хабарнигорон мегӯянд, бо мушкил шудани дастрасӣ ба иттилои расмӣ, нишастҳои хабарӣ аз камтарин имконият барои гирифтани маълумот аз шахсони аввали идораҳои давлатӣ аст. Ин навбат мо аз сокинон пурсидем, ки ба вазирону раисони тоҷик чӣ савол ё пешниҳоде доранд. Посухҳоро якҷо мебинем. Мо нисбати, масалан гирем, барқ каму беш шикоят дорем, чунки дар рӯзи, масалан, зимистон да барқ нест мешавад. Хай, мо мегӯем, хунукия бисёр истифода мебарам, масалан гирем, печкора. Тобистон дам нест мешавад, баъзан вақт нест мешавад. Инша намефаҳмем сабабша. Хоҳиш мекунем, ҳамин агар имконият боша, эътибор тиҳанд нисбати ҳамин тандурустӣ боша. Бисёри вақт мо вазорати тандурустиро эҳтиром мекунем, медроем уҷода вазорат худаш беҳтара. Баъзе анам поликлиника меравем, бовар кунед, як ҳамаш не, баъзеш муомилаи бад доранд. Баъд, масалан гирем, ба наздикӣ ман касал шудем, дар клиникаи вай Мансуров мегӯянд, ки онҷа рафтем, як духтур ба ҷои аҳволпурсӣ кунад, шаб қариб ки қатъимон ҷанҷол мекунам. Ман гуфтам, мебахшед, ман ҷинояткор нестам, ман касалам, муомилаи хуб кунед. Баъд ором шидан, вай кардан. Ҳаминҳоро ҳам эътибор тиҳанд. Мо вақте ки хаста мешава, одам бемор мешава, муҳтоҷ мешава, ина бояд аҳамият тиҳанд духтуро. Духтур мутахассиси аслӣ бояд бошад. Аксарияти он намефаҳмад, чӣ хел тамом мекунанд. Деву ба кор мекунам, рахрувакам. 9 сол шудаи ман кор карда истодам. ҳамин квартиран шишта шишта дута сағир гудагим дора, ҳамин қати квартиран мешинам. Мо ба хона дар кор, хонаи мо нистай, азоб кашидам, шавҳарам нистай, мо ҳамин хел хона нистай, азоб кашидам. Додагӣ маошим толка хӯрданӣ мера, пӯшидагӣ мера, намераса, туп карда наметонам. Муҳоҷиро вохӯрӣ мекарданд, мақсад ягон нишасти хуб мекарданд. Ай муҳоҷиро ягон чи бохабар мешиданд, мақсад ягон пурсиш мекарданд, ки кадом дар кадом фазо қарор доранд. Албатта хубтар мешавад. Рангон роҳаш безевай, роҳаш ҳамин дурона вайрон мекунанд. Мо 5 сола дар газетҳо менависем. Ман ҳамин шахсан ман худам журналистам. Дар минбари халқ, дар ҷумҳурият, дар Фараш ва газет Шӯрои Олӣ, ҳамин 4 газета навиштам, ҳеҷ ки чора надид. Басти вазифаҳое ки ба мансабҳои олӣ ҳастанд, мақсад сардорони раёсат, сарраёсат, ҳадди ақал муовинони вазир, каме музди маоши онҳо кам карда шуда, ба бахши поёнӣ тақсим карда шавад. Тинҷӣ шава, омонӣ шава, дигар ҳеҷ чи талабгор нестем. Тинҷӣ сулҳ боша, ҳама чи мешавад. Бинандаҳои азиз, шумо ҳам метавонед зери ин барнома саволҳоятонро нависед. Мо ҳатман дар нишастҳои хабарӣ аз масъулин онҳоро мепурсем. Дар шаҳри Берлини Олмон табиберо муҳокима мекунанд, ки ба куштори барққасдонаи 15 муштарияш гунаҳкор мешавад. DPA менависад, табибе ки бо методи паллиативӣ ё таскинбахш кор мекард, гуноҳи худро эътироф намекунад. Дар мурофиа бояд назари 150 шоҳид пурсида шавад. Шояд мурофиаи додгоҳӣ то январи соли 2026 идома кунад. Табибро бар асоси шикояти хешовандони 13 қурбонӣ ба ҷавобгарӣ кашидаанд. Исми табиби гумонбар нашр нашудааст. Аз ин пеш BBC бо такя ба хулосаҳои тафтишот навишт, ки барои куштани муштариёнаш ин табиб аз маҷмӯи маҳлули омодашуда аз омехтаи маводи доруворӣ истифода мекард ва дар баъзе ҳолатҳо барои пӯшонидани изи ҷиноятхонаҳои беморонро низ оташ мезад. Дар фосилаи солҳои 2021 то 2024 ҳадди ақал 12 зан ва 3 марди бемор қурбони ин табиб шуданд. Ин шахсони 25 то 94 сола ҳама дучори бемориҳои табобатнашаванда ва марговар буданд ва бо ҳамин сабаб ба табиби таскинбахш муроҷиат карданд. Додситонӣ маълум кардааст, ки табиб бидуни огоҳӣ ва ризоияти беморон ба хуни онҳо доруҳои дардкушеро, ки мушакҳоро фалаҷ ва нафаскашии инсонро қатъ мекарду боиси дар чанд дақиқа мурдани инсон мегардид, ворид мекард. Бахши якрӯзи таърих аз муҳимтарин таҳаввулоти таърихӣ барои 15 июл хабар медиҳад. 15 июли соли 2004 президенти Тоҷикистон ба қонуни нави интихоботи ин кишвар имзо гузошт, ки мавриди норизоияти ҳизбҳои сиёсӣ гардид. Тибқи қонуни нав, ҳар довталаби ширкат дар интихоботи парлумонӣ бояд дар ҳаҷми 200 маоши ҳадди ақал гаравпулӣ супурда, аъзои ҳизбҳои сиёсӣ ба ҳисобу китоби райҳо роҳ дода намешаванд. Ин қонунро чун ғайридемократӣ интиқод карданд. 15 июли соли 2005 мақомоти андоз монеи чопи шумораи навбатии нерӯи сухан шуданд. Коршиносон гуфтанд, матолиби танқидии нашрия сабаби баҳонаҷӯии мақомот барои эҷоди мушкил ба нашрия шуданд. Нерӯи сухан баъди танаффусе соли 2010 аз нав сабти ном шуд, вале чопаш бо баҳонаҳои мухталиф қатъ гардид. 15 июли соли 1954 Баҳманёр нависандаи маъруф таваллуд шудааст. Ӯ ба адабиёт бо сабки хос ва мавзӯъҳои тоза ворид шуд. Ишқи сайёд, аспи обӣ, Зарринаи зарнигор маҷмӯи ҳикояҳо ва қиссаҳои нависанда буда, Сармаддеҳ ва Шоҳаншоҳ романҳои маъруфи Баҳманёр мебошанд. Дар 66 солагӣ ноябри соли 2020 даргузашт. Бонки Миллии қурби асъори хориҷиро барои имрӯз чунин таъин кардааст. 1000 рубли русӣ баробар аст ба 123 сомонӣ, 100 евро ба 1129 сомонӣ ва 100 доллар бошад 966 сомонӣ муқаррар шудааст. Ин қурби расмӣ аст ва аз бонкҳои тиҷорӣ фарқ мекунад. Бинандаҳои азиз, инҷо расидем ба поёни барнома. Ахбори аз ин бештарро давоми рӯз дар Сомона ва шабакаҳои иҷтимоии Радиои Озодӣ пайдо намоед. То фардо дар ҳамин вақту соат, худо нигаҳдор.